Салом алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, нафароне ки хонаи фурӯшӣ доред, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед. Ҳатман барои фурӯхтан реклама кӯмак мерасонем дӯстон. Хоб, хонаи навбати мо дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. Ана ҳамин роҳ дӯстон. Баъди пост тарафи дасти рост, пеши заправкати тарафи дасти рост мегардем дӯстон. Ростаки ана ҳамин хона мешавад. Посёлкаи Мостотрият 32. Ана ҳамин хона аст дӯстон. Мостотрият 32. ана ҳамин хонаи дуошуна мебинем дӯстон. ана ҳамин хона фурӯшӣ аст. ҳозир даромада ба навор мегирем. замин 3 сотиқ, 5 дар хона обши дӯстон. як хона адельна дар ин тараф, 4 дар хона дар якум дуюм ошона, 2 дар хонаи дӯстон. Хона ҳамаш падъабой мақсаду пара ҳоли шикатур кадагинеса семен блок. ин хона дӯстон падъабой мақсад хона ба кирпичи сурх бардошта шудааст. байни якум дуюм монолит 17 сантиметр. ҳозир даромада поли ба навор мегирем дӯстон. хоб, ростак як калидори дуроз мешавад. ин тараф ҷои санузел дӯстон, зираш дар шикатури холӣ ва ду хонае ки бар ба бар дӯстон. якумаш як хонаи меҳмонхона калон, болош фигура, ҳама светош ҳамаш ҳаст қоидавӣ. ана дуюмги хона айни ҳол ремонт шпаклёвка рафта истодааст дӯстон. ира ҳамаша ба анҷом мерасонанд, мақсад ҳамаша мекунанд, медиҳанд. ду хона дар якум ошона як калидори дароз. хоб, лестница ба дуюм ошона мебарем дӯстон. дуюм ошонарам планировкаш ранги якум ошона аст дӯстон. як калидори дуроз гуфтем ки байни якум дуюм ошона 17 сантиметр монолит аст. хонаошани як размер дӯстон, мақсад калон тиреза аз тарафи қафо. ду тиреза аз калидор дар тарафи ҳавлӣ, роҳ ба криша дӯстон. ва ин хонаи чорум, ҳама электрикиш, ҳамаш гузарондагия дӯстон. хонора размероша нагуфтем дӯстон. ҳозир бинора размерша гап мезанем. мақсад бояд мефаҳмем квадратш муайян нест дӯстон. хоб, биное ки мебинем ду ошона 1140 дарозиш мешавад дӯстон ва рӯпарӯ тарафи дарвоза паҳми хона 6 метр аст дӯстон. қатъи калидор ҳама чизш. навесе ки мебинем дӯстон, навеса мақсад тоисна карда мақсад шавад договор мекунем, мақсад карда медиҳанд, чтобы сплошной навес тои бехи
бинора шавад дӯстон. Лестинсарани ҳамчунин. хоб об дӯстон нашод обаш об качалка мотор ҳаст. мақсад обе ки прамой агар гирифтанӣ хоҳед аз сари ҷое ки ҳози банавур мегирем шуби сразу бинен 30 метр чи аст наҳа заборе ки мебинем то ҳаминҷо 30 метр аст дӯстон. аз ана ҳамунҷа турба мекашем. мақсад оби равон и хонаҳо доранд. мақсад оби равон мешавад дӯстон. качалка кор мекунад об ҳаст. мақсад оби равон хоҳед мақсад ҳаст. турба мекашем тамом. хоб дар пеши бино як боғ аст дӯстон. боғе ки мақсад дарахтҳои мевадиҳанда олуча зардолу анор ҳамаи дарахтҳои мевадиҳанда ҳаст аст. инҷо ростакиаш кухни мешавад дӯстон. кухни стяжкаш мекунед. мақсад ростаки як хонаи зимнӣ хайхтон бо вибират мекунед. мақсад кадом хонае ки зимнӣ мемонед. инҷо ҷои дедонхона барои аловиш мақсад баланда. хоб ана ҳамин хона аст дӯстон. нархи беҳтарин аст. мақсад хона дар гуфтем ки чӣ дорад дар пеши ангурам ҳаст. дарахтҳои мевадиҳанда ҳамаш ҳаст. ва ҳоҷатхонае ки мебинем дӯстон ана таҳи лесинсада як ҳоҷатхона адилна даруне ки якум ошонае ки нишон додем метавонем ки уҷадам ҳоҷатхона кунем ё ки душевои холӣ. хоб дӯстон як бор дигар такрор мекунем. хонаи навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ поёни корвон пости гаи дӯстон тарафи мошинбозор мерем. пости гаи тарафи дасти рост баъди заправка поста мезанем. дар тарафи дасти рост баъди заправка медроем дӯстон. посёлкаи мостотрият 32 меган 3 сотиқ замин 5 дар хона обчи 4 дар хона дар инҷо. як хонаи дигар алоҳида зимни аст дӯстон. септик аст. хоно ба кирпичи сурх байни якум дуюм ошона монолит 11 ба 40 дарози хона гуфтем. паҳмияш 6 метр. хоб нархи ин хона дӯстон $50,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 907 70 86 56. як номер дигар ватсап ҳаст дӯстон. метавонед ба ватсап муроҷиат кунед. 101 06 48 48 дӯстон ватсап ҳаст. метавонед муроҷиат кунед дар ватсап. хоб дӯстони азиз дар канал обуна мешавед. нашуд реклама дар номерҳои поён буда муроҷиат мекунем. ҳатман кӯмак мерасонем барои фурӯхтан. хоб худо нигаҳбонатон.